духтарои азиз, бисёр савол буд ки шумо ҳамроҳи падару модаратон зиндагӣ мекунед ё падару модаратон дар куҷо зиндагӣ мекунанд. Гуфта савол буд. Ана ҳамин хонаи мо дар як кӯча ҳамроҳи падару модарам зиндагӣ мекунем, ҳамсоямон ҳастанд. Ана ҳамон забори сурха поёнаш хонаи падару модарам. Ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. Дар хонашон истодааст. ҳозир барои шумо камтар навор мекунам. бонувони азиз, шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ ба командаи ман даъват менамоям. дар ин ширкати бонуфуз шумо метавонед маҳсулотҳои босифатро дастрас намоед ва ҳам бо тариқи сохтани команда кори худро пеш баред. ва аз ҳама муҳимаш, духтарони азиз, балҳои шахсиятон дар ин ширкат намесӯзад. яъне дар муддати кӯтоҳ шумо метавонед соҳиби маошҳои баланд гардед. барои маълумоти пурра ба рақамҳои рӯи экран нависед. ба ҳамаи саволҳоятон ҷавоб медиҳем. Ана ин духтаро хонаи падару модарам полностью хоная аз дигар сохта истоданд, аз нав гаража мегиранд ва ана инҷа бошад беседкае ки дар ҳавлии мо ҳастку, ана ҳамон хел беседка сохта истоданд. ина бинед. баъди тайёр шуданаш боз нишон медиҳам. ба пуррагӣ хонаи облицовка мекунанд. фарзандони ман барои модарам кӯмак мекунанд. падару модарам келинкатини худашон алоҳида зиндагӣ мекунанд. як додар дорам. додарам ҳамроҳи оилааш алоҳида аз падару модарам зиндагӣ мекунад. хай хоҳиши падару модарам ҳамин буд ки алоҳида зиндагӣ кунанд. ман ҳамин хел духтаро. инҷа духтаро сохтмон рафта истодааст. беседка қариб буд шуд. ана инҷа барои скамейка ҳозир аз наздик нишон медиҳам. ана барои скамейка ҷой тайёр карданд. байн ба столи калон мешавад. плитка мекунанд заминаша. инҷо бошад келинам торт омода карда истодааст. торти черепаха. рецепти пурраш дар канали мо ҳаст. хоҳиш дошта бошед метавонед дар раздели видеоҳо тамошо кунед. духтаро инҷо сезони ҳозирони саршудагӣ тюлпаное ки аз валберис харидагӣ будам ҳаминҷа мешинонем. байн ба тюлпан як дона гули лола ва гирдогирдаш бо дигар хел. Маш сюда воды налей. Воды сюда. И сюда вот. Подай там. Давай. соли гузашта инҷа ромашка буд духтаро. акнун намедонам.
اینجا دخترها انامین گاجول سویا جو نموده همینجا میخوریم. давай машине водички. Может, принеси им все-таки еще белый горшок, который называется сажать? Давай. И сюда. Ничего. Давай. Все. У нас еще розовый. Розовый есть. Которую Сатишка бабушке хотела подарить. Давай. Фрезии, да? Вот так вот. В трех местах. А Или там вот сколько так вот? семян? Давай это вон на тот бок. И это сюда, да, поставим? Угу. Все вот сюда вот поставишь. А сегодня не успеем покрасить разве? Нет. А где вот это вот? Тут получается только две, что ли? Вот так вот. Ана духтаров фақат краскаш монд. Баллонои краска мекунем. Ҳаво хунук барои ҳамин краска намешавад ҳозирашва. Камтар гарм ки шуд ҳаво краска мекунем. ҳамин хел. من ندانم زندگی چیست این سوالی که برا صدها جواب است من ندانم زندگی چیست این سوالی که همیشه به جواب است